салом бинандагони азиз, шумо барномаи хабарӣ бу таҳлили ахбори озодиро дар пахши мустақим тамошо доред. Имрӯз 5 феврал аст. нахуст нигоҳе меандозем ба сархати мавзӯъҳои барнома. аз 8 то 27 сол зиндон, эълони ҳукми гумонзадҳо дар парвандаи табодулот. пайвандон хостори бозбинии ҳукм ҳастанд. барои як марде ки 72 сол дорад 18 сол ҳукми зиндон, тасаввур кунед, дар 90 солагиш бояд аз зиндон берун биёяд. пешвои исмоилёни ҷаҳон даргузашт. фарде ки хайри зиёде дар ҳаққи мардуми тоҷикистон кардааст. ва Сергей Миронов ба пули муҳоҷирон чашм духтааст. ин дафъа ӯ пешниҳод дорад ҷайби Русияро аз ҳисоби пули интиқол медодаи онҳо пур кунанд. додгоҳи олии тоҷикистон рӯзи 5 феврал ҳукми гумонбарон дар парвандаи пурсару садои табодулотро эълон намуд. дар доираи ин парванда 9 нафар, аксаран чеҳраҳои шинохтаро ба солҳои тӯлонии зиндон маҳкум карданд. ҳарчанд худи онҳо дар сухани охиринашон дар додгоҳ худро бегуноҳ хонда талаб доштанд ки онҳоро озод кунанд. наздикони маҳкумшудаҳо дар суҳбат бо Барод Юсуфӣ ва Иршод Сулаймонӣ ба бегуноҳии пайвандонашон таъкид карда гуфтанд, аз болои ҳукм шикоят мебаранд. додгоҳи олии тоҷикистон рӯзи 5 феврал як қатор чеҳраҳои шинохтаи кишвар ва як бонуи рӯзноманигорро ба қасди табаддулоти давлатӣ айбдор донист ва аз 8 то 27 сол зиндонӣ кард. ин дар ҳолест ки онҳо худро бегуноҳ медонанд ва хостори озодӣ шуданд. аз ҷумла ҳамроҳхон Зарифӣ, вазири собиқ корҳои хориҷии тоҷикистон, ва Саидҷафар Усмонзода, раиси пешини ҳизби демократ ва вакили собиқи парлумонро ба 27 соли зиндон ва мусодираи молу мулк маҳкум шуданд. акбаршоҳ Искандаров, раиси собиқи шӯрои олии тоҷикистон, Аҳмадшоҳ Комилзода, рӯзноманигор ва муовини пешини раиси ҳизби демократ, Шокирҷон Ҳакимов, муовини якуми раиси ҳизби социал-демократи тоҷикистон, Нурамин Ғанизода ва Ҷамшед Боев, сарҳангҳои мустаъфии амният ба 18 соли зиндон ва дороии онҳо ба фоидаи давлат мусодира мешавад. ҳамчунин Абдулфайз Атоӣ, сухангӯи собиқи вазорати корҳои хориҷии тоҷикистон, ба 17 сол ба мусодираи амвол ва Рухшона Ҳакимова, рӯзноманигор ва бародарзодаи Шокирҷон Ҳакимов ба 8 соли зиндон маҳкум шуданд. мо аввалан ин ки умедворем ба некӣ, ба анҷоми некии кор, зеро ин як процесси таърихӣ гӯям, хато намекунам, зеро дар ин процесс хоҳад гуфт ки адолати судӣ то ба кадом дараҷа ҳаст дар ҷумҳурии Тоҷикистон, мустақилияти судӣ дар кадом дараҷа ҳаст, ҳамаи ин хоҳад исбот шуд дар ин процесс. зеро тамоми ҷумҳурӣ медонад ин шахсоне ҳастанд ки шахсони беғараз. наздикони маҳкумшудаҳои дигар ба бегуноҳии пайвандони худ таъкид карда хостори бознигарӣ ҳукм шуданд. ман пеш аз ҳама мехоҳам ки аз мақомоти Тоҷикистон, мақомоти зидахл хоҳиш дорам ки ин ҳукмро бознигарӣ кунанд. барои як марде ки 72 сол дорад 18 сол ҳукми зиндон, тасаввур кунед, дар 90 солагиш бояд аз зиндон берун биёяд. ва мо ҳатто намедонем ки ҷурмаш чӣ аст, ба мо нагуфтанд. ва дар баробари 18 сол зиндон мусодираи амвол гуфтанд. падари ман ҳамагӣ дар умраш на мол гуфтааст, на мул гуфтааст, на пул гуфтааст, ҳичем. мебинед инами хона дорад, инами ҷои кориаш буд. вақтои охир инҷо мешишт, китоб мехонд, таҳрир мекард, инаи мизи хӯрокхӯриашон аст. ҷамшед Ёров, ҳуқуқшиноси тоҷики муқими Аврупо, судури ҳукмҳои тӯлониро нигаронкунанда ва далели номустақил будани низоми додгоҳҳои Тоҷикистон номид. чунин таъин кардани ҷазоҳо бениҳоят калон аз 27, 18 болобо мусодираи молу мулк ва инчунин таъини ҷазо нисбати зан ки фарзанди ноболиғ дорад бениҳоят ҳам гарон ҳаст, вазбин ҳаст, ваҳшиёна ҳаст, метавонем гӯем, ва фақат мақсади тарсондани ҷомеа аст. наздикони бархе аз ин афрод мегӯянд бо дарёфти нусхаи ҳукм аз он ба зиноҳои болоии додгоҳ шикоят мебаранд. албатта шикояти агар ба шикояти кассатсионӣ мекунем, ҳазор мегӯям ки падари ман бегуноҳ аст. додгоҳи олии тоҷикистон ва ягон ниҳоди дигари давлатии тоҷикистон ин ҳукмҳоро шарҳ намедиҳад. дар хориҷ аз Тоҷикистон дидбони ҳуқуқи башар як созмони мӯътабари ҳомии ҳуқуқ ба зиндон андохтани Рухшона Ҳакимоваро маҳкум кард ва аз ҳукумат хост ки саркӯби хабарнигоронро баст кунад.
Human Rights Watch ҳукми хабарнигор Рухшона Ҳакимоваро ки бо вуҷуди 2 тифли хурдсол доштанаш дар толори додгоҳ ҳабс шудааст, қотеона маҳкум мекунад. Дар ҳама ҷомеаҳои демократӣ матбуоти мустақил ва журналистон бисёр заруранд. Мутаассифона дар Тоҷикистон солҳост хабарнигорон, блогерҳо ва ҳомиёни ҳуқуқ барои баёни андешаи интиқодӣ таъқиб мешаванд. Рухшона журналисти нуҳум аст ки ба муддати тӯлонӣ ба зиндон маҳкум шуд. 8 нафари дигар Улфатхони Мамадшоева, Абдулло Ғурбатӣ, Далери Имомалӣ, Завқибеки Саидаминӣ, Хушрӯз Ҷумаев, Абдусаттор Пирмуҳаммадзода, Хуршед Фозилов ва Аҳмади Иброҳим ҳастанд. мо аз мақомоти Тоҷикистон даъват мекунем ки аз таъқиби хабарнигорон даст бардоранд ва журналистони зиндонишударо озод кунанд. шароитро барои бозбинии одилонаи парвандаҳояшон фароҳам созанд, ҳатто агар ба гунаҳгор будани онҳо далели мӯътамад дошта бошанд. рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. президенти Тоҷикистон нисбат ба даргузашти шоҳзода Карим Оғохони чорум пешвои Исмоилёни ҷаҳон ибрози ҳамдардӣ намуд. Имомалӣ Раҳмон рӯзи 5 феврал дар паёме ба Девони имомати Исмоилия ба саҳми шодравон дар пешбурди ҳамкории созанда бо Тоҷикистон ва талошҳои пайвастааш дар роҳи ҳифзи сулҳу субот, пешрафту нумӯи ҷаҳони ислом таъкид намуд. пешвои Исмоилёни ҷаҳон рӯзи 4 феврал дар 88-солагӣ дар Лиссабон даргузашт. ӯ бори охир соли 2012 ба Тоҷикистон омада буд. Мумин Аҳмадӣ мавзӯъро идома медиҳад. навори аз суҳбати шоҳзода Карим Оқохони чорум ҳангоми ифтитоҳи пул дар марзи Тоҷикистон бо Афғонистон дар соли 2011. боз кардани пул яке аз ҳазорон кори неке буд ки бунёди зери ҳимояти ӯ дар Тоҷикистон анҷом додааст. шоҳзода Карим Оқохон ки 4 феврал дар 88 солагӣ дар Лиссабони Португалия даргузашт, пас аз пошхӯрии шӯравӣ ва дар айни ҷанги шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон бунёди Оқохонро боз кард. ин бунёд аз кишварҳои ғарбӣ маблағ дарёфт мекард ва онро барои таъмини хӯроквории мардум, сохтмони роҳу пул, мактабу бемористон ва кашидани хатти оби нӯшокӣ дар Тоҷикистон сарф мекард. бо шарофат ва кӯмаки ӯ Бадахшони Тоҷикистон дар солҳои ҷанги шаҳрвандӣ амалан аз гуруснагӣ наҷот ёфт. дар шароите ки намудҳои давлатӣ фалaj шуда буданд, шабакаи рушди Оғохон нақши иҷтимоии давлатро дар шарқи кишвар бар уҳда гирифт. солҳои баъд ин шабака ба дастгирии лоиҳаҳо дар соҳаи маориф, тандурустӣ, молияи хурд ва ғайра оғоз кард. дар тӯли 30 сол шабакаи рушди Оғохон ба иқтисодиёти Тоҷикистон зиёда аз $1 миллиард сармоягузорӣ кардааст. шоҳзода Карим Оқохони чорум 68 сол имоми пайравони мазҳаби исмоилӣ дар ҷаҳон буд. дар Тоҷикистон аксари пайравони мазҳаби исмоилӣ дар вилояти Бадахшон зиндагӣ мекунанд. умуман дар арсаи ҷавонӣ ҳама вақт вай аз на ин ки фақат аз мазҳаби исмоила, балки аз тамоми ислом вай ҳама вақт дифоъ мекард. мавлоно Узримон дар бисёр ҷамоамадҳои бонуфузашон дар бораи иршодҳои ҳидоятҳои башардӯстонаю одамдӯстона ва тарбияи ахлоқии ислом, ҳамуман ислом, бисёр чизҳоя мекарданд. дар нооромиҳои соли 2022 дар вилояти Бадахшон шоҳзода Карим Оқохон пайравонашро ба риояи оромӣ даъват кард. дар ҳодисаҳои он сол дар Бадахшон беш аз 40 нафар кушта ва беш аз 200 нафар боздошту зиндонӣ шуданд. бунёди Оқохон дар ин бора ҳеҷ изҳороте надод. бо ин вуҷуд бархурди ҳукумати Тоҷикистон бо ин бунёд тағйир ёфт ва фаъолиятҳояшро маҳдуд кард. бархи моликияти ин бунёд мисли замини донишгоҳ, литсей ва боғи марказии Хоруғ мусодира шуданд. Карим Оқохон соли 1957 дар синни 21 солагӣ имоматии пайравони исмоилӣ дар ҷаҳонро бар дӯш гирифт. ӯ аз афроди бонуфузи ҷаҳон ба шумор мерафт ки ба ҷуз раҳбари рӯҳонӣ ба тиҷорат низ машғул буд. ҷомеаи ҷаҳонии исмоилиён ба зудӣ имоми навро эълон хоҳанд кард.
گزارش مومن احمدی را تماشا کردید. در این بین سید مکرم عبدالقادرزاده مفتی تاجیکستان با اظهار تسلیت به پیروان مذهب اسماعیلیه در این کشور و جهان گفت تاجیکستان نیکی‌های شاهزاده کریم آقاخان چهارم را فراموش نخواهد کرد. خدمت‌های مرحوم در تاجیکستان هم یعنی البته نمایان است، چرا که خودی همین دوستانه و اهلانه و برادرانه زندگی کردنی پیروان یعنی اسماعیلیه با مذهب یعنی پیروان مذهب امام ابو حنیفه یا که سنی ها، این دلیل اون است که یعنی رهبری خوبی بودن که همیشه با همدیگر فهمی، همدیگر قدر کنی، احترامی طرفین یعنی توصیه ها میدادن. شما برنامه اخباری رادیو آزادی را تماشا دارید. در یک تلاش دیگر برای سخت کردن روزگار مهاجران کاری در روسیه پیشنهاد دارند از پل‌های انتقالی آنها حق ستانیده شود. سرگئی میرونوف رئیس حزب روسیه عادل روز 4 فوریه در تلگرام نوشته است طرح قانونی را در این باره به دومای دولتی پیشنهاد میکند. به قول وکیل روس از بس که کارگران خارجی به سپردن مالیات پول میفرستند بودجه روسیه زیان میبیند. میرونوف افزوده است اگر از حجم عمومی پل‌های انتقالی مهاجران 3% باج ستانند پول زیادی به بودجه روسیه وارد می شود. او مثال آورده است که سال 2024 شهروندان قرقیزستان و ازبکستان به وطن خود بیش از 14 میلیارد دلار فرستادند و اگر از این پول 3% حق می ستانیدند به بودجه روسیه 45 میلیارد روبل وارد می شد. تاجیکستان هم یکی از کشورهای جهان است که مهاجران کاری سالانه میلیون ها دلار به خانواده هایشان می فرستند و این مبلغ ها برای اقتصاد کشور فوق‌العاده مهم باشد. در تاجیکستان استفاده از یک نوع مواد مخدر افزوده است که میتواند انسان را گرفتار بیماری‌های روانی و خطرناک سازد. سبب افزایش هم بیشتر شدن قاچاق آمفتامین از افغانستان به تاجیکستان بوده است. مقامات آژانس مبارزه با مواد مخدر روز 3 ینور گفتند که سال 2024 در کشور 110 کیلوگرم آمفتامین کشف و مصادره شده است که نظر به سال گذشته 41 کیلو بیشتر است. برای یوسفی با جزئیات بیشتر. در تاجیکستان مصادره مواد پسیخوتروپی یا نشأه سخت تاثیر سینتتیکی قریب 60% افزایش یافته است. در این باره سمد ظفر رئیس آژانس مبارزه با قاچاق مواد مخدر خبر داد. مصادره که در سال 2024 کردگیم نسبت سال 2023 41% موادهای سخت تاثیر سینتتیکی زیاد شده. یکی متامفتامین رو تشکیل می‌دهد، همش استحصال افغانستان. محمد رحیم نبیزاده سرپزشک بیماری‌های نشأه‌منده تاجیکستان یک سبب زیاد شدن مواد پسیخوتروپی سینتتیکی در کشور را به آن بستگی داد که پیش راه دیگر ماده‌های نشأه‌دار گرفته شده است. باید قید کنیم که یکی از دستاوردهای جمهوری ما طی سال‌های اخیر از اون مثال نشانی آن است که همین موادهای گروهی اپیویدها با مانند گیرین و افیون و دیگر موادهای نشادار در جمهوری حاضر قریب که دسترس نیستند. افزایش قاچاق مواد پسیخوتروپی سینتتیکی از افغانستان به تاجیکستان در حالی است که رئیس آژانس مبارزه با مواد مخدر گفت با مقامات امروزه افغانستان همکاری ندارند. و یک خبر کوتاه، چین به مال‌های وارداتی از ایالات متحده بودجه جوابی جاری کرده است. برای انگشت و گاز مایع 15% و نفت خام و ماشین‌های کشاورزی باشد 10%. در این باره اسوسییتد پرس گزارش داد و در وبسایت ما میتوانید تفصیلات را پیدا کنید. دوستان عزیز، برنامه در همینجا به انجام میرسد. تشکر که تا این لحظه ها با ما بودید. خبر و گزارش از این بیشتر و چون همیشه میتوانید در وبسایت azadi.org و صفحه های ما در رادیو آزادی تماشا کنید و بخوانید. خود را احتیاط کنید عزیزان و خدا نگهبان هر یکشان.